салом дӯстон, имрӯз канали роҳнамо як мавзӯи муҳимеро баррасӣ мекунад ки хело нанговар аст. ман муаллифи канали роҳнамо Мубориз Аҳадов хостам дар имрӯза видео танҳо фикри шахсии худро оиди ин мавзӯъ баён кунам. вақтҳои охир дар интернет наворҳои зиёде бо номи келини хонаро қапиданд, шармандагии зани тоҷик, зинои келини хона бо марди бегона ба ин монанд номҳо наворҳои зиёде паҳн карда мешавад ки ба андешаи ман бисёр бад аст. воқеан хиёнат кардани зан гуноҳи нобахшиданист ва амали зишту ҳаромест, вале ба навор гирифтани чунин ҳолатҳо ва гузоштани он дар интернет ба ҷуз шарманда кардани оммавии он зан ва шарманда кардани зани тоҷик дигар ҳеҷ фоидае нест. танҳо ҳамсояҳои онҳое ки забони моро медонанд ба ҳоли мо хоҳанд хандид. магар занҳои дигар давлатҳо фариштаанд ё ин ки онҳо зино намекунанд? ба ютуб медоред танҳо зани тоҷик. хоҳишмандам миллати сарбаланди тоҷик ва занҳои тоҷикро шарманда накунед. чаро касе намепурсад ки ин занҳо чанд сол шуд аз шавҳаронашон дуранд? кӣ медонад ки шояд шавҳари инҳо дар русия солҳо боз бо кадом наташаи рус кайфу сафо карда бошаду зан бошад танҳо барои қассос ба ин кор даст зада бошад. аз ин ҷо зуд аз пеи даштному ҳақоратҳои ин занҳо дар комментариҳо шудан лозим нест. бояд ҳамаи паҳлӯи ин масъаларо дид ва андешид. пӯшондани гуноҳу айби дигарон яке аз шохаҳои имондорист ва болотар аз ин кадоми шумо фариштаед, кадоми шумо бегуноҳу табтозаед, кадоми шумо дар ҳама ҳолатҳо нафси худро идора кардаед ва карда метавонед, махсусан онҳое ки чунин видеороликҳоро сабт карда дар интернет мегузоранд. мақсади видеоролики имрӯза касеро пас задан, ҷавоб ба касе ё насиҳат кардани касе нест. танҳо дар ин видеоролик фикри шахсии худамро гуфтаму халос. дар охир таманнӯи онро мекунам ки ҳеҷ як кадоми шумо ба чунин мушкилиҳо рӯбаро нашавед ва ҳамеша оилаи ободу дилатон пур аз саршори ишқу муҳаббат бошад. ки бо ман ҳамфикр аст, фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед то миқдорамон аниқ шавад. саломатии худ ва наздиконатонро ҳифз намоед. худо ҳофиз.